Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Бародарои азиз, падари мо соли 1997 ба шаҳри Навосибир барои кор рафт. Ай ҳамун соле ки дига мо хат хабари падару ма надорем. Ай бародаро, хоҳиш мекунем, илтимос кардем ки ҳамин падари моро хат хабарша дора. Давлат Маҳрам Додович соли таваллудиш 1958 дар Навосибир, дар ҳамин соли 2002-2003 дар ҳамин Держинский район дидагиам падари мора. Ай бародаро, хоҳиш мекунем ки илтимос яке агар ҳамин падари моро хат хабарша ягон кас дошта боша, агар дар Навосибир, дар Уркутский, дар Сургут, дар ҳамин тарафҳо ҳам кор кардагиай. Илтимос ай бародаро, хоҳиш мекунем яке агар ҳамин падари моро хат хабарша дошта боша. 27 сол мешавад ки мо ягон хат хабар ай падармо надорем. Илтимос агар боша ягон кас хабар бития ба мо. набор вес барои нафароне ки харобанд, лоғаранд, кирм доранд, кирми аскарида доранд, наметонанд фар бешида, барои ҳамун нафароай тарзи истифода бурданаш дар як рӯз 3 маротиба як қошуқчаи саҳар пеша явход 30 минут пеша явход мехӯранд, як қошуқ абед 30 минут пеша явход мехӯранд ва як қошуқи дига бега 30 минут пеша хӯрокурӣ. ай 7 то 15 килора вес метия. як курсуш сетай ҳаминай. солами ятша мехӯрем, результатша мебинем, бо фармоишем дастафка дорем. Ба тамоми шаҳрҳои Россияра, ба Тоҷикистон ҳам фармоиш дем, дастафка дорем дар Тоҷикистон ҳам.